ҷомеаро тарбия менамояд. филми рисолати табиб аз зумраи филмҳое мебошад ки мавзӯи доғи зиндагиро матраҳ намуда хусусияти тарбиявӣ дорад. дар филм чӣ рух медиҳаду ҳунармандон дучори кадом мушкилӣ мегарданд, посухи ин суол дар гузориши ҳамкоронамон. офаридани филмҳои гуногун жанр бинандаро водор ба тамошои он месозад. имрӯз коргардонҳои ҷавон талош ба он варзида истоданд ки бо мавзӯъҳои мухталифу жанрҳои гуногун ки бархурди доғи зиндагӣ ва ё хушнавис онро пешкаши ҳаводорони синема созанд. филми нави коргардони ҷавони муассисаи давлатии телевизиони синемо субҳон шарипов бо номи рисолати табиб аз зумраи филмҳои навбатии ӯ мебошад ки мавзӯи доғи зиндагиро матраҳ карда аз муносибати бародарон қисса мекунад. коргардон мегӯяд ҳадаф аз офаридани ин филм нишон додани мушкилоти бародарон ки байни худ муноқишаҳои беасос мекунанду аз оқибати нохуши он андеша намесозанд. ҳеҷ кас моро кало накардааст. мо худамо кало шудем. 4 соле ки умрамро дар донишгоҳ сарф кардам, агар расия мерафтам соҳиби хонаву дар мешудам. фаҳмидӣ? ин хелака ба мо дар кор нест. бигзор баромада равад. дар воқеъ филми мазкур дар сатҳи баланд наворбардорӣ гашта, коргардон ҳам талош ба он варзида ки аз сабки хуби филмофарӣ истифода намояд. мавзӯе ки фарогири ин филм мебошад доғи ҷомеа буда дар аксар оилаҳо вохӯрдан мумкин аст ки бародарон байни ҳам мушкилот доранду баъзан ҳолатҳое мешаванд ки ҳамхун будани худро фаромӯш мекунанд. ту охир он бор кай ӯро хабар гирифтӣ? ба наздикӣ? чӣ хел ба наздикӣ? дирӯз ман дар ҳамон ҷо будам. духтур гуфт ки тақрибан 2 моҳ шудааст касе ба аёдаташ наомадааст. дар ин кор мо гунаҳгор нестем. ки ӯ дар меҳмонхона аст. рисолати табиб унвон гирифтани ин филм дар он аст ки қаҳрамони филм бо муноқишаҳои оилавӣ яъне аз азияти бародарон дучори кома мегардаду чанд рӯз дар беморхона ҳолати беҳуширо аз сар мегузаронад ки табиб бо гузаронидани тамоми намуди ташхис бемории беморро муайян кардан наметавонад. фишори хунаш мӯътадил, кори дил хуб, ҳатто ӯ ҳис мекунад. аҷиб, дар 20 соли фаъолияти кориям ин гуна ҳолатро бори аввал мебинам. бо офаридани ин филм коргардон ва нақшофарон мегӯянд ки агар то ҷое тавонистанд ин мушкилӣ яъне ҷанги бародар бо бародар аз байн рафт, худро хушнуду сарфароз эҳсос хоҳанд кард.